масъалаи дифоъ аз ҳуқуқ дар ҷомеаи тоҷик мушкилоти худро дорад. баъзе аз масоил ҳаст ки ҳатто ҳомиёни ҳуқуқ аз матраҳ кардани он худдорӣ мекунанд. матраҳи онҳо дарди сар эҷод мекунад. ҳамин хелам фазо нишон медиҳад ки гӯё вақти шаҳрванд ба ҷое муроҷиат мекунад, хусусан агар ба додгоҳ бошад, ҳуқуқҳои ӯ дифоъ карда намешавад. аз ин хотир мо ба ҳеҷ ҷо муроҷиат накардем. дар соли 2018 тоҷикистон дар масоили вобаста ба ҳуқуқу озодиҳои инсон интиқод шуд. масоили умдаи он озодиҳои мазҳабӣ, ҳуқуқи баён ва таъқиби дигарандешон буд. ман гуфтам ки мерам дар суд мегум ки марам хеле кардан. با فکر کم نیاکم همه مسلمانیم هر کس از روی مسلمانی چیزی خودش فکر کنه نگفتم اینجا مراجعه نکردم بچه جان. департаменти давлатии амрико дар гузоришҳои худ оид ба озодиҳои динӣ тоҷикистонро ба гурӯҳи кишварҳои мавриди нигаронии хос ворид кард. ман мехостам сатр банде ба ҳамин ҳисобе ки ман кардан аз чӣ ҳисоб боша намедонам. ман ҳуқуқ доштем ки бояд ҳамин банде ҳар як зани мусулмон бояд дар сараш сатр дошта боша. ҳеч охир ҳақ надора ки гап зана ки ту ина пӯш ё ки ина пӯш ту ина кан. мақомоти тоҷикистон тасмим гирифтанд ки вуруди занҳои сатрпӯшро ба идораҳои давлатӣ ва корхонаҳои хусусӣ бо қабули қонун манъ кунанд. ки вақте писари ман бемор шуд, ман ҳамроҳи оилаам ба беморхона рафтем. аз сабаби ки он кас дар сарашон рӯсарӣ яъне ҳиҷоб доштанд, моро намонданд ки ворид шавем ба ҳамин беморхона ва мо аз хизматрасонии ҳамон дармонгоҳ истифода накардем ва ба дигар дармонгоҳ рафтем. ин нахустин талоши аз роҳи қонун маҳдуд кардани пӯшидани рӯсариву ҳиҷоб дар тоҷикистон аст. то ба ҳол мақомот пӯшидани сатру ҳиҷобро бо роҳҳои дастуру даъват маҳдуд мекарданд ва мегуфтанд ки ин намуди либоси занона дар тоҷикистон ба фарҳанги миллӣ бегона аст. ман фикр мекунам дар ин ҷо ҳам ҳуқуқи ман, ҳам ҳуқуқи фарзандам ва ҳам ҳуқуқи ҳамсарам дағалона вайрон шуд. ин дар сурате буд ки фарзанди ман бемор буд. ҳукумати амрико боз ҳам дар симои эмилия пума, муовини ёвари котиби давлатии амрико, ҳукумати тоҷикистонро ба тавсияи майдони фаъолияти аъзои ҷомеаи шаҳрвандӣ, созмонҳои ғайридавлатӣ, кормандони матбуот даъват кард. ин аз шумули масоили бузургтар ҳастанд ва шаҳрвандон ба мо гуфтанд ки дар соли 2018 боз ба кадом масоили ҳуқуқӣ рӯбарӯ шуданд ки ҳаққи онҳо риоя нашуд. ҳуқуқи мо поймол ҳамин песара мегим, песар хеле кам, баъд песар кам мекунад. аз рӯи чӣ ҳамин хеле ҳуқуқи мо ҳамин аст. ё дар маршруткаҳо, дар автобусҳо одамро бисёр бор мекунанд. хай як одами калонсол мебиёяд, худат бемор ҳастӣ, маҷбур ҳастӣ ки бихезӣ, нахезӣ, меган ё шай намехеза. неки бифаҳмем ки ё шай хай намехоҳад дар мобайни бисёр бачаҳо росиста неудобна ё ки вай чхегу касалай бифаҳмена мира. ман баъди хатми донишгоҳ аз рӯи ихтисосам ба чанд муассиса барои кор рафтам. бо баҳонаи набудани ҷои холӣ маро ба кор қабул накарданд. фикр мекунам ин поймол кардани ҳуқуқи ман аст. агар нафаре мегӯяд ки ба кор қабул накарданаш ҳуқуқвайронкунӣ аст, мусоҳиби дигари мо аз он қисса мекунад ки чӣ гуна ӯро имсол аз кор ронданд. онҳо мепурсанд ки чаро роҳбарони сиёсӣ якчӣ мегӯянду ба онҳо дигар хел муносибат мешавад. یک سال دیگه برای پنسیا مانده بود. من گفتم که کار کنم. جناب گفت اگر کسی قوت کاری داد باید کار کند، نشیند برای خودش بیا یگان چیز. نه که اینا ما سکرشی نکردن. با من قرضدار بودم، التماس کردم که ما یک سال من کار کنم، قرضی من میتیم و خودم به وای چیز خودم خواهش خودم میرم. حالا که باید که در давлати ҳуқуқ бунёд ҳастем, мо ҳақ доштем. баръакс касоне ҳам буданд ки мегуфтанд ҳуқуқи худро медонанд ва ба касе иҷозат ҳам намедиҳанд ки ҳуқуқашонро поймол кунанд. яке ягон ҷодаи ҳуқуқ ғайри ҳуқуқ мисол кор шудагӣ нест аст. ҳамаш мисол гап ба дараҷаи олӣ гузаштани соли беҳтарин барои мо хурсанд ҳастем. ягон ҳуқуқ поймол нашудааст. соли пурбарор буд, соли 2018. хай соли 2019 шо мебинем чӣ гап мешавад. поймолшавии ҳуқуқи инсон дар тоҷикистон аз масъалаҳоест ки пайваста аз ҷониби созмонҳои ҳифзи ҳуқуқ садо медиҳад ва мақомот дар посух ин иддаоҳоро рад мекунанд. 2018 мода соли нағз буд. ягон ҳуқуқатон поймол шуд ё не? мо охи хонашин, мо коргар не. фарқ надорад, дар хона ҳам бошад ҳуқуқатон поймол шуд шояд.
نمیدونیم نه که اهمیت ندادیم. ҳамин гуна ҷавобро ҳам гирифтем. мабодо ғафлат ҳуқуқи бузургтар аз инро дар соли оянда нагирад.